Сими картинка чанд сум? 9 сум килои сими картинка. Турби 35, 40 пластмасси 4 сума 80 ин як метраш. Симо чанд сум? Аз 10 сум то 18 сума симо. Ин чанд сум, мани як дона вай? Гул 15 сомон. Арзон мешавад гул? Чанд? 14. 14. Сими дек чанд сум? Ина? 250 сум. Сим 10 сомона. Ин сетко чанд? 280 сум килош ми? А? Рулона чанд метр? 20 метр, 280 сомон. Ин ҳамеш ҳами хеле нарх? Ин 350 сум. 270 сум 30 метраш. Инам 270 сум 30 метраш. Ин метраш 25 сомон. Ин барои чӣ кор истифода мебарад ина? Хок везиям. Турби чанд? Турби? 114. Метраш? 55 сомон. Ин жесть чанд сум? 70 сомон. Чанд ба чанд? Ним. Ним ба як. 50 ба як. 50 ба як, 70 сомон. Ин жесте ду ба вая чанд ҳастми? Ана угольник? Угольник 35 сомон. Угольник чанд? Угольники ҳафт. Угольники ҳафт. Баъд турба 28. Турби чанд? 60. Турби 60, 28 сум. Ин чанд сум? 100 сум, 160 бега. Турби 160, 100 сум метраш. Мани профилои ду ба дуа? Ду ба ду 12 сомон. 12 сомон. Вай куҷо ин? Эрон. Шаҳр ба ҳамин 15 сомон. Ин профили ду ба чор? Ду ба чор пай 15 сум. 15 сомон. Ин чор ба чор? Чор ба чор 25 сомон. 25 сомон. Ин угольники? Чор. Чор? 13 сум. 13 сомон. Ин турба? Вай турбаи гуфтем. Вайш 70 сомон. 70 сум метраш. Ин профили ду ба шашми, чор ба шаш? Шиш ба чор. Чанд сум? Вай 40 сомон. 40 сомон. Ин чор ба чор? 30 сум. 30 сом профили чор ба чор. Ин як ба як профил? Як ба як 8 сомон. 8 сомон. Ин? Ду ба чори гулдор 20 сум. Ду ба чори гулдор 20 сум метраш. Ин чанд ба чанд, мани? 10 ба 10 75 сум. 75 сомон метраш. Ин турбаҳо хай гуфтем. Ин турби гулдор? Турби гулдор 15 сомон. 15 сомон. Ин чанд ба чанд? Ҳашт ба чор. Ҳашт ба чор. 50 сум. Ин моли куҷое? Моли Эрон. Нағзаш ми? Нағза. 50 сум. Ин чанд ба чанд? Вай шиш ба шиш. Чанд чилу сум? ҳашт сум. 28 сомона. Ин чанд сум? Вайш 55 сомон, 10 ба 4. 10 ба 4, 55 сомон. Ин чи ино? Подоконник. Вай метраш 70 сум. 70 сомон. Ино чи? Пластик 35 сомон. Пластик 35 сом метраш, а? Квадрат. Ино чи? Ваёш 40 сомон. Подоконники? Подоконникҳои майдон. 30, а? Ҳа. 30. Ин арматур чанд? Вай арматур 12 сомон, 18. Арматури 18 метраш 12 сум. Клёнка? Клёнка 5 сум. Клёнка 5 сум метраш. Ин клёнка чанд сум? Ваё 4 сум. 4 сум. Тунука? Тунука 70 сум. Чанд ба чанд? Метраш 1,25. 1,25, а? Метраш 70 сум, а? Оцинковка. Ин баллон чанд? Вай баллон 20 сомон. 20 сомон. Рейка? Рейка 3,5 сомон метраш. Рейка 3,5 сомон метраш. Ин чанд ба чанд? 3 ба 4. 3 ба 4. 3 ба 4. Ино баланд. 370, рӯи плита, рӯи печка. 370 сомон. 4 сомон метра. Метра 4 сомон. Ба худо шаҳр ба 6 сомон ами. 6 сомон. Ако ғаспиш, ғаспишам ами хеле. Ино чанд сом? Барои 15 сомон. Ино чӣ ино? Профил барои гипса кардан. Профил барои гипса кардан. Чанд сом? 15 сом. 15 сомон. Ин тунукаҳо чанд сом? Баъд тунукаҳо метраш 23 сомон. Инашам ами хеле 25 сомон. 25 сомон тунукаҳо. Ин жесто чанд сом? Жесто 500 сом. 500 сом чанд ба чанд? 1,25 дуним. 1,25 ба дуним. Ин як ба ду ин? Инаш 300 сомон. Ин як ба ду 300 сомон. 300 сомон. Ғаспиш чанд? Ғаспиш 1,1 0,7. 0,7. Ин чанд сом ин? 340 сомон. Инаш ҳам ҳамин. Вай 290. 290. Арматур. Арматур чанд ин? Арматур 16 ва 9 сомон. Ҳамин як арматуре? Ин турба. Вай турба 7 сомон. Турби чанд? Турба 25 гарма. Ха, турба 25. Метра пластика? Неям пластик. Пластика. Ин чи? Ин новодон. 30 сомон метра. Метра 30 сомон. Ғишти кӯҳна. Ғишти огнеупорный 7 сомон. Огнеупорный, а? Нава ино? Кӯҳна. Ин чанд? Дари чанд ба чанд? 3,20 ба 3. Чанд ба чанд? 3,20 3 ба. 3,20 ба 3. 3. 5 сад. Ин майдачиҳо чанд ба чанд? 1200 як ба ду. Як ба ду 1200 сомон. Ин рекҳо чанд сомон? Ин рекҳои панҷ ба панҷа? Ҳа? 8 сомон. Метра 8 сомон. Реки панҷ ба панҷ. Ин реки панҷ ба ду. Чанд сом? 4,5 сомон. Ин даратон ҳамин нарх? 6700 сом. Дари чанд ба чанд? Чор ду. Ин 4 ба 3. 4 ба 3. Ин арматури чанд? Турба. 32. 32. Ғасбиш чанд? 5 миллиметр. Турби аз 20. Дарози 4 метр. 4 метр 180 сом. Турби 200 аз 20. Ин ғишто. Ғишто аз висовка. Як сомону 70 дирам бисёр гирифтан, як сомону 60 метр. Ин ғиштои пухти Хуҷанда? Душанбе. Ини Душанбе чанд? 1 сомон 10 дирам. 1 сомону 10 дирам. Турбаҳои аз 20 чанд? Турби 150 ин? 150 90. 4 метраш 90 сом. Дуруст ми? Тахтаҳои дусадки? Дусадки 15. 15. Нархаш 87 сом. 87 сом. 87 сом. Мани тахтаҳои 35 сомон 4 метра. 4 метра 35 сом. Дусадки 10. 10. Куб кади гири чихе? Куб кади намедонам. Ин Ин сороковки 10. Сороковки 10. 95 сом. 95 сом 6 метр. 6 метр. Ин 50-ка. 50-ка. 50-ки 15. 18 ва 200. 200 сом. 50-ки 20 дарози 6 метр. Ин сороковка 15. Сороковки 15. 130 сом. 230 сом. 130 сом бахшиш. Сороковки 12 бахшиш. Мана сороковки 12 6 метраш 95 сомон. Мана 6 метра сороковки 20. 188. 188 сомон. Кисе бисёр гира 85 метр. Кисе як канали мо гап занад 10 сом 10 сом арзон. Як канали Нақд ТВ. Ин чанд сом? 130 сом. Метраш ё як лук? Не, ман тунука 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 27 сом. Мани подоконник 130 сомон. Бара 60. Бара 60 метраш 130. Ин чанди тулка? 27 сомон метр. 27 сомон метраш. Мана падакорӣ. Ман ин брус, брус чанд ба чанд? 10 ба 15. 10 ба 15? Ало. Ва нархаш 370. 10 ба 15 370 сомон. Ин турби пластмассӣ, турби 120 ми? 100. Турби 100 метраш 15 сомон, расми турба чанд? 5. 5,05. Вагонка. Вагонка. 110 сум, 90 сум. Кадом аз 100? Сурхаш 90 сум. Ин сурх 190 сум. 90 сомон, 90. 90 сомон российский бино? Российский. Инаш 110. Ин 110 сум. Ин чанд квадрат? Чанд квадрат 110? Як сом. Як квадрат 110 сум. ОСП 170 сум. Ин ОСП 170 сум чанд ба чанд? 125 дуним ба. 125 ба дуним ба. Ин арматуро чанд сум? Арматури борик чанд? 330. Ҳа? 3 сомон 30 дирам. Арматури чанд? 10. Арматури 10. 3 сомон 30 дирам. 3 сомону 30 дирам. Арматури 16, 17 сомон. 20, 18 сум. Ва ёш 9 сум. Ино чӣ? Турбаҳои Турби 76 метраш 9,5 сомон. Барои канализатсия? Канализатсия. Ин калоно чанд? Соткиш 14 сомон. 14 сомон. Ин Ва 4 сомон метра. Ин Обналички. Плинтуса? Плинтус. Метраш 4 сомон. Ин барои Боликаш 5 сомон. Метраш 5 сомон. Ин чанд ба чанд? ДСП 175 3,5 ба. 480. 480. Ин аз чанд? Ин як дониш 15 сомон. Бочка 580. Чанд 500 тона? литр. Ҳа? 500 литр. 500 литр. Ин бочкава 20 литра. 20 литра. Чанд? 35 сомон. 35 сомон бочка 20 литра. Ина гуфтем. Турба 13 сомон. Ин чи? Сақич 9 сомон кило. Сақичи сиёҳ 9 сомон килош. Утеплитель 150 сом. 150 сум чанд метр? Рулон, а? Нитки обои 97 сом. Нитки обои 97 сум. Ин поворотнико чанд? Поворотнико 8 сом. Ино чи? 63 сом. Ин чи? МДФ. МДФ. 48 сом. 48 сум. Чанд ба чанд? 129 ба. Ин чанд тонага чанд? Ин 1200 як тона. 1200 сомон як тонага. Инам ҳамон аст. Ин ним тонага чанд? Ин ним тонаги 620 сум. Ним тонага 620 сум. Ва родбандо чанд сум? Родбандо 30 сум, 35 сум, 50 сум, 90 сум. Вобаста ба сифаташа? Ба сифаташ. Родбандо. Ино шпаклёвка чи? Шпаклёвка 35, 40, 50. Чанд килога? 20 Килога, а? Зубон. Чанд сум? 15 сум. Зубони турби? 32. Мех? Мех 25 сум. Шуруп? 33 сум. 33 сум. Ва 25 сум. 25 сум. Ва мех 15 сум. 15 сум. Инам 15 сум. Ино чи? 40 сом. 40 сомон. Ин мехи чанд? 200. Мехи 200. 12 сум. 12 сомон. Ин шуруп? Шуруп 40 сум. Ин Тоҷикистон ино? Не, евро. Ин мех 11 сум. 11 сум. Мехи 120. Расмиш 4 миллиметр. Ин аз мехи 100. Ҳамеша. Чанд сум? Ин аз 11 сум. Килош 11 сум. Килош 11 сум. Ҳами мехо як хел, а? Як хел. Ин саморезо чанд сум? Саморезо 22 сум пачки. 22 сум пачкиш. Краски 85 сом. 85. 85 сомон 3 литра. 3 литр. Ин чанд сум? Ва 47 сум 3 литр. Инам краски нарх 47 сум 3 литра. Киле 27 сом. 27 сом. Пенаблок. Пенаблок 45 сум. 45 сум пена. Мани як сум. Шт барои шоки. 40 сум. 40 сум. Сиви гупердо. Гупердо 1 сум 60 сум. Валико. Валико 10 сум. Валико 10 сум. Лак. Лак. 65 сум. 65 сум. Мани сим. 1 сум 30. Сими чанд? 4. Сими 4 як суму 30. Ин сим чанд? 1 сум 50. 1 сум 50. Ин яхтора гуфт. Яхтора 1 сум 70. 1 сум 70. Ин яхтори паша 1 сум 70. 1 сум 70. Инам ҳамун нарх. Ҳамун нарх. Ин сатило чанд? Сатило 8 сум. 8 сум. Халти холи чанд? 1 сум 70. 1 сум 70 халти холи. Бо чизи хадавои чӣ мо? Шпатело. Шпатело чанд? Шпатело 7 сум, 5 сум. Вобаста. Щётка чав? Щётка чав аз 2 сум то 8 сум. Российский 50 дирам. Донеша? Ин ки сабзод российский ми? Ин китайско чанд? Китайско 30 дирам. Донеш, а? Ин порсолам ҳамин нақд буд ми ё қимат нест? Арзон шуд. Арзон шуд буд? Ин кафело? Кафело 52 сом. Квадраташ. Ин девориш. Девориш. Полиш чанд? Полиш 63 сум. 3 сума? Аҳа. 63 сум. Ин пылесос чанд сум? Пылесос 600. Яъне пылесоси оригинал 600 сом. Мо дар бозори Калхочон қарор дорем. Ин яке аз магазинҳое ки нисбати дигар магазинҳо арзонтар мешавад. 52 сум. 52 сум. Суни 45 сум. 12 сум. Ин барои чӣ? Балярска дедам. Балярска. Шифер 51 сомонӣ. Шифери сифаташ хуби. Симент 50 сум. Халтеч ми? Ҳа, сименти 50 кило хуаксӣ. Сименти 500. Оина ва на оини российский будааст, квадрат 80 сомон. Охираш 75 сомон.